ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. ҳозир мехоҳам барои шумо папилони туркиро нишон диҳам. ино сангошон беҳад зиёд задагиай, беҳад бисёрай сангои хамелеон. баъд чонам папилони туркия, папилони турки фасон марҳамат. нархошон 350 сомони донада. касе опт мегира бо арзон мешава. қариб 100 сомон то қада ҳами сангаш рафтагиай. ина бинед чихе сангои хушрӯ фасон. ина анаги шанба хушранига санги дизайн задагиай. ҳамаш пурра пурра аҷоибот. хулас 3 метрш 350 сомонай донада. оптумда бо арзонтарак мешава. ана минамуд папилони турки. Ина цветчам нағзе. Диде